салом алейкум дӯстони азиз, рӯзи ҳаматон ба хайр шодӣ бошад. имрӯз влог намешавад, ҳамин хел видеои разговорни мехоҳам ба тамошобиное ки маро тамошо мекунанд хонамона пешниҳод кунам. хонамона да савдо мондагием, ҳамон хонае ки да деревин да қишлоқай. 1 сол шид нав гирифтанмона ба фикрам хона, 1 солу 3-4 моҳ шид. шавҳарам ки инҷа мошин гирифтан, коршон такси да нағз шид, дига унҷа рафтан наметонем. Барои ҳамин айшар бо хона ёфтагием, замин ёфтагием, ташни айшар хонамона гуфтем буфурӯшему, айҷада пулиамда аз замин гирем. кадоме ки пирсидагӣ буд ҳамҷода хонаи фурӯшӣ, ҳам вақте ки мо онҷа зиндагӣ мекардем, чанд кас пирсидагӣ буд ки хонаи фурӯшӣ нестай, замини фурӯшӣ, хонаи фурӯшӣ бисёр пирсидан. заминаш 30 сотиқай хонаи мора, хонааш намедонам 60 квадрата ё 80 квадрата, ҳамхалиай хонаи калонай, дута хона дора, кухнишай, ванна, туалет ҳамаш да дуруншай. вай кадагием сантехникиш кадагиа гем дуровардагия ҳама чизаш, ванна тоқа дуровардагия, не ки вай туалети хечизаш ол шинондагӣ нестай, увальнику дастшӯякуш хелчизаш шинондагӣ нестай. хулосаи гап ки бо берундам дорам, хеле ҳоҷатхонаи берунӣ дора, нав кадагием худмон вай кадаги будем. шавҳарам сохтагиян, ҳезум гӯем 1 сол 2 сол ба фикрам запас майда када мондагием. заминаш ҳам хеле хушрӯ барои кишту кор, барои хеле ҷой кор барои зану мард ҳастай. Да ферма, да теплица, да пилорама, да 3 ҷои кор ҳастай. барои зано дар теплицаву дар ферма ҷои кор ҳастай. одамое ки дар Россия документ надоранд, кӯдакои майда доранд, гӯем гражданини Россия нестанд, дар стройка кор кардан, гӯем да ягон кори арзони 30-40 ҳазора ба фикрам кор кардан невигняваёда, барое ки кӯдакои майдашона садик намегира, садик пули қимат мегира барои платни бе документ боши, агар заношон кор кардан наметонанд, гӯем хонада тоқа шавҳар кор мекунад, пули квартираву пули хурдан мешава. барои ҳам хеле гӯем одамора варианти нағзае ки кӯдакора садик пеш хонада садикай, мактабай да сари кӯча, кӯчаи мо централниай, да ҳам сари кӯчаи мо ҳам садикай, мактабай, дута магазинай, продуктовый магазин. метонем ки кӯдакотонро барен, садик монен, қабул мекунад, қати ҳамун завеи душиш мусулмонай, договор мекунен, қабул мекунад кӯдакотонро мемонен, ҳамун камтар устар шуда фермаай, метонем фермада кор кунен, метонем теплицада кор кунен. хулосаи гап ки унҷада кор када, эконом када соҳиби хонаву соҳиби ҳачи мешӣ. мо шавҳарам унҷа план дошт ки фирма мекунам, қа мегирам, ҳам хеле плану дошт. хай иҷа ки мошин бачам ҳам хеле кишид, хеле ки медонем касал шид, иҷа омадем мо дига мошин гирифтан, шавҳарам таксида ози кор кардестан, пули вай ҳар моҳ супордестан, пули ҳамун ипотекаи вай чӣ ном дора мошина, пули ҳам мошина ҳар моҳ супордестан. барои ҳамин мо бояд иҷа истем қатишон. хай шавҳарам нағз кор мекунанд, ҳам гӯем мо обеспечит карда метонанд, ҳам вай кредитонам пули ҳамун вая ҳар моҳ супорда метонанда. хулосаи гап ки баъда пеши масҷид бо замин ёфтиян, иҷа да ябора гирем, ҳар намозма масҷида хонум, ҳам хеле ҳавасшон када. гуфтам хай вай хона бекор истодай, хай предлагат мекунам ягон кас, хай ошноҳошонам гуфтагиян, ҳозир нава кам фикр да омадем. ман гуфтам каналам даям мегум, чанд кас пирсидагӣ буд ки хонаи заминӣ унҷада фурӯшӣ чанд пулай. нархи хона 1 миллиону 500 000. нархи хонаи зиндагӣ мекардагиша дурун шуда, пешкаи ғиштӣ дора, шароитош нағз, кухни гарнитур задагием. да видеои пештарам ба фикрам ҳастай, дар омада тамошо кунен видеое ки да ҳамун хона мо зиндагӣ кардагием. хона худаш брусияй, брускатияй, дурунаш абояй, дурунаш шпаклёвка кадаги, абой задагияй. унҷа да ҳамун мебело, спальниву кухни гарнитур, ҳама хеле гостиная, ҳама хеле чизош ҳамаш мемона. қаки мо халдильнику вая мегирем, стиральни машинаро мегирем, анҷа тамом. кадомеда дар кор боша, дар инстаграми ман нависен, ё ки ман дар таи видео номери телефон ман мемонам, нависен. занҳо агар ки шавҳаротон маслиҳат мекардани бошанд, қати шавҳарон, баъд номери шавҳарма метиёмтон вай мекунен. шавҳарам да занг зада қатишон маслиҳат мекунен шавҳаротон гӯем.
инам хе хулосаи гап дӯстони азиз, хостум камтарак объявление кунам каналымда. Ягон касе яке мехара, ягон каса дар кора, кофтеста, мумкин ам Тюменда боша. Мо дар шаҳри Тюменем, айдум наброя гӯям. Мо дар шаҳри Тюменем, хонаи заминӣ дар саршавии Северловский областай, Тугулимский район. Гӯем 10 минута раҳайда, Тугулимский район. Улицаш Юбилейная ба фикрам. Улица Юбилейная. ҳатман нависен кадомида дар кор боша, агар ки успед кунен, агар ки шавҳарам ҳозир наёванд клиент, метавонен ки харидорӣ кунен. Маслиҳат мекунен, нарх набоша, бо арзон мекунан шавҳарам. иншоалло ки вай мекунем, маслиҳат мекунем бо. инам хеле дӯстони азиз, боқӣ сарбаланду хонаобод бошед. раҳмат барои тамошо. иншоалло ки пага видео влог мепартом. хайр ҳаматонда.